ҷанбасти машқи мукаммали мудофиаи гражданин дар маркази шаҳри Ҳисор бо иштироки намояндагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ситоду гурӯҳҳои омодагии ҳолатҳои фавқулода дар ҷамоату деҳоти шаҳри Ҳисор доир гардид. Инҷо гурӯҳҳои эътино аз ҷамоатҳои деҳот ва хадамотҳо сару либоси махсус, таҷҳизоти зарурӣ ва техникаҳои махсусро ба намоиш гузоштанд. мақсади гузарондани амалӣ ҳайати роҳбарикунанда ва нерӯҳои ғайриҳарбӣ ҳангоми бартараф намудани боронҳои пайдарпай, омадани сел ва дигар ҳолатҳои фавқулода ин баланд бардоштани омодагии мақомотҳои идоракунӣ, ҳайати шахсии хадамотҳои мудофиаи гражданӣ ва нерӯҳои ғайриҳарбии мудофиаи гражданӣ баҳри иҷрои вазифаҳои дар пешистодаи замони осоишта, баланд бардоштани маҳорати ҳайати шахсии ҳамаи мақомотҳо оиди масъалаҳои ҳифзи аҳолӣ ва эмин нигоҳ доштани онҳо дар вақти рух додани ҳолатҳои фавқулода ва мустаҳкам намудани дониши назариявӣ ва мукаммал намудани малакаи амалии ҳайати шахсии мақомотҳои идоракунӣ мебошад. дар асоси нақшаи чорабиниҳои асосии Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон санаҳои 3-5 июли соли 2018 бо тамоми зернизомҳои вазифавӣ ва зинавии ҳудудии шаҳри Ҳисор дар мавзеи амали ҳайати роҳбарикунандаи шаҳр ҳангоми бартарафкунии оқибатҳои офатҳои табиӣ дар мавзеи омадани сел ташкил ва гузаронида шуд. дар ин рафти чорабиниҳо маълум гашт ки қувва воситаҳои шаҳр дар бартарафсозӣ ва пешгирии оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода мақсад аз баргузории машқ дар ҳолати омодагии доимӣ нигоҳ доштани қувва ва воситаҳои шаҳр мебошад. дар охир бо иштироки роҳбарони ситоду гурӯҳҳои омодагии ҳолатҳои фавқулода дар ҷамоату деҳот оиди натиҷаҳои амалиёти чандинрӯза баррасӣ гардид. ҳолати омодагии хадамотҳои махсус аз тарафи масъулин баҳои қаноатбахш гирифт. баъдан аз тарафи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба роҳбарони фаъол ва шахсони масъул ифтихорнома ва тӯҳфаҳо супорида шуд.